як замоне модари нобиное буд. аз ӯ як писар ба дунё омад. дояҳо ба ӯ хабар доданд ки фарзанди ба дунё овардаат бемор аст. пас аз шунидани хабари бемории писараш, модар бо дили реш ӯро нигаҳбонӣ мекард. азбаски модар чашми бино надошт, ҳама меҳрубониҳояшро нисбати писараш бо чашми дил ифшо мекард. худованд малоикаеро ба сӯи модар фиристод ва малоика ба назди модар омаду гуфт: модар, худованд як дархости туро қабул мекунад. мехоҳӣ худат бино шавӣ ё фарзандат сиҳат бишавад? модар гуфт: албатта, фарзандам сиҳат шавад. малоика гуфт: пушаймон намешавӣ? модар гуфт: на, ҳаргиз пушаймон намешавам. бигзор фарзандам сиҳат шавад. малоика даст бар дуо бардошт, фарзанди ӯ сиҳат шуд. ва модар аз ин хушҳол гардида фарзандашро бо чашми дил нигариста меҳрубонӣ мекард. рӯз ба рӯз фарзанд бо меҳрубониҳои модари оҷизаш бузург шудан мегирифту модар аз ин хушҳолтар мегардид. замоне фарзанд бар камол расид ва модар ӯро бо як ҷаҳон шодиву муҳаббат оиладор кард. солу моҳҳо гузашт ва фарзанд пеши пои модар ба зонуи адаб афтоду гуфт: модарҷон, чанд моҳест сухане дар дил дорам, аммо гуфтанаш маро сахт озор медиҳад. модар гуфт: ту ҷигарбанди ягонаи ман ҳастӣ. бигӯ асрори дилатро, ман ҳамаи дархостатро мепазирам. фарзанд гуфт: ҳамсари ман бо ту зиндагӣ намехоҳад ва мехоҳам барои ту хонаи бунёд намоям, то ки дуртар аз чашми ӯ зиндагӣ кунӣ. зеро аз нобиноии ту ҳамсари ман табаш хира мешавад. модар аз ин суханҳои фарзанде ки бо чӣ қадар ранҷи нобиноӣ ба воя расонида буд, сахт осурда гашт ва ба фарзандаш гуфт: писарам, ту ранҷ макаш. барои ман хона масоз, ман худам аз хона баромада меравам. ту бо ҳамсарат хушбахт бошӣ, барои ман кофист. модар аз дари хонааш, ки ба ҷуз аз ин фарзанди зандӯстдор касе надошт, баромада бо чашми дил ба сӯи хонааш нигариста зор зор мегирист, зеро аз хонаву дар берун аз канори фарзанди ягона дур мешуд. он малоикае ки аз ибтидо омада буд боз омад ба сӯи модар ва гуфт: эй модар, боз худованд як дархости туро мепазирад ва аниқ мегӯӣ ки ин дафъа туро бино кунад, чунки акнун баъди ин кори фарзандату ҳамсараш пушаймон гаштаӣ. модар дар ҷавоб гуфт: ман пушаймон нестам ва пушаймон нахоҳам шуд. парвардигор маро шифо надиҳад. малоика гуфт: аз худованд чӣ дархост дорӣ? модар гуфт: мехоҳам парвардигор ҳамсари писари манро инсони хуб, зани солиҳа гардонад. имрӯз аз сабабе ки ман аз ин даргоҳ ронда шудам ва аз ин рӯ дар хона нестам ки ӯро парасторӣ кунам, дар хона нестам ки ӯро навозиши модарона кунам, бинобар ин ҳамсарашро ҳамсари бовафо гардонад, то ки нисбати фарзанди ман ҷафо накунад, балки ҷигарбанди маро парасторӣ хуб намояд.
малоика ба чунин раҳму шафқати бесобиқаи модар дар он лаҳазоти ҳассос дар чашмаш об фаввора заду ба чашми модар чакид ва ӯ бино гардид. малоика ба чашми бино гаштаи модар нигариста гуфт раҳму шафқати модариро то ба ин ҳад асло надида будам. ин аст бузургии модар. дар чунин лаҳзаи ногувор ки аз ҷониби фарзанд ронда шуд, вале барои фарзанду ҳамсари ӯ дуои бад накард. пас ҳамаи бандагони худоро зарур аст ҳамеша ба қадри ин олияҳаи дилсӯзу бекина бирасанд. дар ҳаққи якояки мо то дуои неки модар нашавад, дар зиндагӣ роҳамон мунаввар нахоҳад шуд. ҷоизи зикр аст ки 100 сол агар хидмати модар бикунем, бар якшаба ранҷи ӯ баробар намешавад. дӯстони азиз, модаронро сидқан дӯст доред ва сазовори дуои неки онон гардед, зеро ҷаннат зери қудуми модарон буда, танҳо дуои содиқонаи волидайн фарзандро ба қуллаҳои баланди муродашон расонда, онҳоро ба мартабаҳои баланди дунявӣ соҳиб мегардонад.
دوستان عزیز، شما توی عروسی دامادی یا جشن مراسم و یا زارزه دارید و در فکر ثبت آن هستید، پس نواربرداران کسبی استودیو بهادر در خدمت شما. استودیو بهادر با تکنیک‌های معاصر زمانوی و جشن مراسم‌های شما زینتی تازه می‌بخشد. از همه مهم با سطح عالی و نرخ دسترس در خدمت شما. تلفن برای معلومات 92 899 89 89.